салом дӯстон бародаро, ба шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Сидиқ. Шомаде ба шабакаи оламӣ. Шахсоне ки дилослабиянд, кӯдаканд, хоҳиш мекунам камакаки видеоро бигзаронанд. Омода бошед, рафтем. шахсоне ки хоҳиши гузаштани граница доранд, ба ин таксиҳои якай маъруф муроҷиат кунанд. дорои вайфай бепул, мошинои комфорт, не мошиное ки дар рӯи экран мебинед, шуморо бо хости худо мебаранд ва ба ҷои зистон мегардонанд, меоранд. шахсоне ки сафар ба ватан доранд, мехоҳанд билетҳои арзони ҳавопайморо дастрас кунанд, визашонро тафтиш кунанд ки запрет доранд ё не, ба ин рақамҳо занг бизанед. барои граница гузаштан ба ин рақамҳо занг занед ва фаромӯш накунед аз номи оламӣ ҳатман салом расонед. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи боарзиш доранд, пас бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи вайбер равон кунед. ҳамада салом дӯсто бародаро, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. хушомадед ба шабакаи оламӣ. дӯсто, агар ҳамин видеоролик зиёда аз 1000 лайк гирад, випуски оянда танҳо випуски мерседесҳо мешавад, зиёда аз 10-15 мерседес. видеоролик мошинҳо то 28 000 сомонӣ аст, сар мекунем. Инак ВАЗ-2114 кузов хечибек, приводиш пешай, коробкаш механикай, объёми моториш 1.6, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, ранги мошин тиллои сафедай, соли барориши мошин 2004, мошин ҳамаш 100% срочный фурӯшиай, нархш бошад 10 000 сомонӣ, бо курси ҳозира 69 600 рубл мешавад, бо савдо ҳам мешавад. барои маълумоти бештар дар инстаграми ман нависед, ссилкаи инстаграми ман дар таги видео. видеода лайкгузорӣ карда ва поделитсаш мекунем, боз видеоро давом медиҳем. инак ВАЗ-2115 кузов хечибек, приводиш пешай, коробкаш механикай, объёми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензинай, рангиш серебристай, соли барориши мошин 2004, нархш бошад 11 000 сомонӣ, бо курси ҳозира 80 000 рубл, бо савдо кардан мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас кардани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед, ссилкаи инстаграм дар таги видео ҳастай. инак боз як ВАЗ-2115 пешниҳоди шумо мекунем. кузовш бошад седан, приводиш пешай, коробкаш механикай, объёми моториш 1.5, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, соли бароришиш 2003, мошин ҳамаш садай, камрасходай, дар 100 км 7 литр расход мешавад, 4 фари ксенонин дора, 4 колонкаи оригинал, танҳо ҳуҷҷат надорад ва корзинкаи коробкаша алиш кардан дар кор, краскаш жидки резиниай, дигар ҳамаш ай пешкурсои баш, нархш бошад 9500 сомонӣ, бо курси ҳозира 66 000 рубл мешавад, бо савдо ҳам мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас намудани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед, ссилкаш дар таги видео. ман меган, хлеба нун меган. буну гуфти. инак пешниҳоди дигари мо барои шумо Mercedes S-Classic сечка дар душанбе қарор дорад. кузовш седан, приводиш шкафвай, рангш бошад сиёҳай, коробкаш автоматай, объёми моториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензинай, соли барориши мошин 1994, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, таъҷилан фурӯхта мешавад, ҳуҷҷатош яксолаҳанд, барои фурӯхтан 2 рӯз вақт дорам, гуфт соҳибаш, нархаш бошад 24 000 сомонӣ, бо курси ҳозира 67 000 рубл мешавад, бо савдо ҳам мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас намудани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед, ссилкаи инстаграм дар таги видео ҳаст.
инак пешниҳоди мо барои шумо Opel дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Рангаш сиёҳ мебошад, кузаш хечи бегай, приводаш пешай, коробкаш механикай. Объеми мотораш 1.6 нави сӯзишвориш, газ ва бензинай. Соли барои мошини 1998 нархш боша 28000 сомонӣ. Бо курси ҳозира 195000 рубл мешавад. Савдо ҳам мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас намудани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед. ссилкаи инстаграми ман дар таги видео. инак пешниҳоди мо барои шумо Leganzo рангаш сиёҳ, кузаш седан, приводаш пешай. Коробкаш автомат, объеми мотораш 1.8 16 клапанаҳай, нави сӯзишвориш танҳо бензинай. соли барои мошини 1997 ҳолаташ миёнаҳай, мотораш, коробкаш, ходовояш созай. аз учёт гирифтагист, номеро транзит, ҳуҷҷатош, налог плюс страховка дора. тамом камбудиш наружный кор дора. сурада метавад, нархш боша 11000 сомонӣ. бо курси ҳозира 76600 рубл мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас намудани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед. ссилкаи инстаграм дар таги видео. ВАЗ 2112 рангаш сиёҳ, кузаш хечи бег, приводаш пешай, коробкаш механикай. объеми мотораш 1.7 нави сӯзишвориш, танҳо бензин. соли барои мошин 2005. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ва яксола ҳуҷҷат дорад. нархш боша 22000 сомонӣ. бо курси ҳозира 153000 рубл. боз савдо мешавад. барои маълумоти бештар ва дастрас намудани рақамҳояш дар инстаграми ман нависед. ссилкаи инстаграми ман дар таги видео. хуб дӯстони азиз, барномаи имрӯзаи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. кадме ки камака каса бош хурда ё ки бекорай метавонад то охира музикаро гӯш кунад ва ҳазур дам гира. чиста барои шумо мера дуроз кардам ки гӯш кунед ҳамин чира ная. лайк подпискаро фаромӯш намекунем. ҳатман дар канал обуна мешавем. хайр то видеои оянда.